салом алейкум дӯстони азиз. Инак инами канале ки ҳозир ма гап задестам дӯстон, ҳами канала ма дар шумо тавсия метавем ки медоем ҳама каса обуна мешавем ва дӯстон як чиз хотиррасонтон мекунем ки шумо дар комментария бинависед ки мо чӣ намуд наворо кунем баҳри шумо, ҳамун навороро пешкаштон мегардонем ва фақат як чиз хотиррасон мекунем дӯстон, ба канал дар омада обуна мешавем, фақат дастгирӣ мекунем. Дар ин канал чизои варзишӣ ҳастай ва наворҳое ҳастай ки шумода даркория бисёртар барои толиббачагон, яъне ки мактаббачагону донишҷӯён. Дӯстон, ҳама каса даромада дастгирӣ кунед ва фикрҳои худтона ҳатман дар комментария бинависед. Кадоме ки ҳамин навори моро мегирад ба дигару равон мекунад, яъне ки падилитсия мекунад, мо бениҳоят шод мешавем ва хирсанд мешавем ва чӣ сухане ки бо дошта бошед дар комментария ҳатман нависта монед дӯстон. Канали илмияй, яъне ки фақат барои дарсай, шумода муҳимай. Саволҳое ки шумо мехоҳед дар экзаменотон ҳаморам партофта мешавад агар хоҳишотон бисёр шавад. Чӣ намуд фане ки бошад, физика, математика, чӣ намуде ки дар шумо писанд бошад дӯсто. Марҳамат, мо дастгирии шуморо интизорем ва интизор бошед дӯсто ки наворои чихел бениҳоят хуб мекунем. ма шумо да ваъда метавам дӯсто ки ҳамин канал то ба як ҷои худаш, яъне ки ба як ҷои баланд, ба як сатҳи баланд мераса агар дастгирии шумо бошад, чунки меҳнатҳои мо ҳамаш баҳри шумоа ва шуморо ҳамун лайка бимоневу ба мо обуна шавед. Зиндаву саломат бошед дӯсто, интизор шавед наворҳои навро.